Салом алейкум ҳамакаса. Одамое ки ФМС хати переселение спурдагиен, барои переселение барои Россия рафтан, аввалин дараҷа паспорта мебинанд. Имина махдум спурда будум, аввалин дараҷа паспорта мебинанд. Паспорт вақти нотариуста бурдан бояд ду зондагӣ бошад, ба антикиш болош клек кардаги бошад, бо печат болои печат биёяд, ҳамёро ҳам гардонданд. Лично ахирма чӣ гардонданд? Ҳамҷо нависагӣ буд ки переведена с от таҷикского на русском. Уҷа дар паспорти тоҷикии мо хеле англисиам нависага. Ҳамуҷара аҳамият бутenu, чтоб ҳамун тарҷумонтона бигӯем бинависа ки переведена с таҷикского и английского на русском. Баъд ҳамуҷада рақами паспорт ҳамона ки ҳами документ тарҷума шудагиа. Ана мира главне миёва. Ба печат болои печата омадан шудам, ирам мегардонам. Ба одамое ки дар СССР таваллуд шудагиан, ҳамводам камтарак паспортотона аҳамият бутен. Ина мара гардондан дар канали ма подписатсия кунен, бо айсар айно процесс чӣ хел мерава, ман ҳамашам якҷоя мекунам. Ман ира барои намекунам ки мисол пулкор кунем туда-суда, просто постепенно мекунем, якҷоя мекунем. Уже ман медонам мисол чикор кардан дар кора, чикор кардан дар кор неста. Якҷоя мекунем. Пага ман видео мекунам ки чӣ хел айсар онлайн регистратсия мекунӣ, окошка мехапӣ, нишонтон метавонӣ партон ба YouTube канала. Баъди вай бояд шумо чикор кунем? Мисол дар канал, то есть дар вебсайти ҳамиё медуроем, регистратсия мекунем. Баъд бояд ки ҳар рӯз ҳамин якборӣ будроӣ, ду бор се бор будроӣ, ё меган ягон бота, ягон чия, што чизтона окошкатона заблокировать мекунад. Ҳар рӯз якборӣ будроӣ, в течение 6 моҳ мехапем иншоалло. Ман сентябр карда будам, 2 рӯза 3 рӯза як бор медуромадам, сентябри соли 2021. Ина ки август дашид. Ана ки бо айсар мекунем, мебинем ки бо кай мешавад. Ҳар як навигарӣ ки мешавад, ман мепартонам ҳамин YouTube канал.